салом алейкум бинандагони гиромӣ, хушомадед ба канали Диққат. Хабари навбатӣ чунин аст ки рӯзи 11 апрел дар ноҳияи Варзоб дар як маъракаи бузкашӣ мошинҳое ки дар теппаҳо монда шуда буданд аз сабаби нам будани замин яъне сабзаҳо онҳо яке пушти ҳам лағжида ба ҷарӣ мераванд. Биёед наворро мебинем. Raf. بیا نه بلا کجا شد بگی بلا مرا بچه یا میو داخل یا ماشین ما بچه مونداجه کام بخدا ماشین برام اوکی ташаккур барои диққататон. Агар навор маъқул шуда бошад, лайк монед, подписатсия кунед ва онро тақсим кунед. Худо